расман муҳориба дар вазни 57 килограмм байни варзигари тоҷик Саймомин Мадиев бо рекорди 5-1 ва варзигари қирғиз Султанбек Орозмамад бо рекорди 7-10 рӯзи 24 июн дар Алматой дар турнири Октагон 46. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои дастгирии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. шаби гузашта маросими вазнкамкунӣ ва охирон муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC 289 баргузор гардид ва бояд қайд кард ки ҳамаи ҷангвару вазни даркориро карда тавонистанд ва акнун ин шом онҳоро муҳориба интизор аст. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ байни занҳо чемпионка Аманда Нунес ва довталаб Ирене Алдана хоҳад шуд. дуюм муҳорибаи асосии ин турнир боша муҳорибаи довталабӣ дар вазни сабук байни Чарлз Оливера ва Бенил Дариуш мешавад. турнир аллакай ҳамин шаб, аниқтара шаби 10 ба 11 июн баргузор мегардад ва аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. ссилкаҳои бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. ҳамчунин дар ҳол баъди турнир мо муҳорибаҳои пурраи ин турнирро дар телеграм канали худ мегузорем ва касоне ки кор доштанд ё ин ки дар хоб монда пахши мустақимро тамошо карда натавонистанд метавонед рӯзона дар дилхоҳ вақти худ дар телеграм канали мо тамошо кунед. ссилкаи телеграм канали мо Паҳлавон теҷа дар описани видео. ҳамчунин ногуфта намонад ки бо эҳтимоли калон ғолиби ин муҳориба рақиби навбатии чемпион Ислам Махачев шуда метавонад ва шаби гузашта Махачев дар ин муҳориба прогнози худро дод. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. ма умедворам ки Дариуш Чарлз Оливераро шикаст дода метавонад. рақиби навбатии худ ма Бенилро дидан мехоҳам, чунки бо Оливера ма аллакай вохӯрдагиюм. боз бо ӯ ҷангидан ягон маъно надорад. ма визувҳои нав мехоҳам, рақибони нав. барои ҳамин бо Бенил вохӯрдан мехоҳам. ма умедворам ки ӯ пагоҳ Оливераро шикаст медиҳад. ма фикр мекунам ки Бенил дар ин муҳориба ғолиб шуда метавонад, гуфтааст Махачев. дӯстон, шумо бо прогнози Ислам Махачев розӣ ҳастед ё ба фикри шумо Чарлз Оливера боз ҳамаро ҳайрон мекунад? метавонед фикротонро нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. аллакай ин бегоҳ дар Москва турнири Волник 10 баргузор мегардад ки дар он варзигари бебохти тоҷик чемпиони пешинаи Eagle FC Самандар Муродов бо варзигари машҳури доғистонӣ Мурад Мачаев бо қоидаҳои гӯштини озод муҳориба мегузаронад. шаби гузашта онҳо муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд, имрӯз боша онҳоро муҳориба интизор аст. турнир аз соати 18:00 ба вақти Москва ва 20:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаи Самандар зидди Мурад дуюм муҳорибаи асосии турнир мешавад. пахши мустақими ин турнирро телеканали Матч Боец нишон медиҳад ва Матч Боец пахши мустақими худро аз соати 19:55 ба вақти Москва ва 21:55 ба вақти душанбе сар медиҳанд. ҳамчунин мо кӯшиш мекунем ки ссилкаи пахши мустақими муҳорибаи Самандарро пайдо карда дар телеграм канали худ Паҳлавон теҷа пешкаш шумо кунем. барои ҳамаи худи ҳозир дар телеграм канали мо обуна шавед. аба Самандар боша мо танҳо ғалаба орзумандем ва ба ғалабаи ӯ боварӣ дорем. то боздид хонободу сарбаланд бошед.